Кабири ака то нами кая ҳамин ба филм чанд сол шуда, Тоҷикистон бурбадаги, то и вақта чӯ ҳеч иҷода ҳеч нагуфта ку. Бозор дошт, магазин дошт, ҳама мошинои қимат дошт, ҳамаи фарзандош, мисол, хурдан гаштан. Мардуми Тоҷикистон, мисол, хай, аку ҳозир, алҳамдулилла, хеле боз хай беҳбудиш. Хештаворам Кабири документ дорам. Ҳеч ка дига надор, фақат Кабир. Байни худ шуда рост омадагӣ нестанд, ки мисол, ҳами як Малайзия туристо омадагӣ буданд, як ҷамъияте бигем, ки қуръонӣ буд, мисол, қуръонхонӣ буд. Мо рафтем, ба як занаки чечен қатӣ рафтам. Баъд ма қатишам чечен меисод. Хай, ту гап назанам, назанам. Баъзан вақт ҳами кадимеш буд, гап зад, ки чизея гуфт, ки фақат Кабируфо кадимеша позитив додан, қабул карда будан дар Полша. Гуфт, чизея ҳами Кабируфо ҳозир чӣ доранд, ҳаму дар ҳаму ҷоам, мисол, фақат Кабируфоро метиҳанд, хештабори худша, дигар ягон нафари дигарро дастгирӣ наменам.